ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов ва мисли ҳар вақта мо бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳем кард. Имрӯзам ба он саволое ки шумо дар зери видеои динангиам нависта будед, бар як қисми саволҳо ҷавоб мегӯям, чунки бисёр саволот такрор шуда истоданд ва бисёр саволот дар бораи реестри шахсони назоратшаванда нависта шуда истодааст, ки ба ҳамин саволҳо дар видеои пештара ва видеои динагӣ ҷавоб гуфтам. Барои ҳамин дӯстони азиз, якчанд саволое ки ҷудо кардам, ба онҳо ҷавоб мегӯем ва барномаи ояндаро интизор мешавем. Омина мепурсад: бародар, агар ВНЖ аз куҷое гирифта бошем, дар ҳамон област уведомление супоридан дар кор ё дар ҷое ки прописка дорем супорем? Омина, дар ҳақиқатан шумо метавонед вид на жительстворо ар як вилояти дигар гирифтед, як вилояти дигар омада дар дигар вилоят ё ки дар дигар шаҳр регистратсия кунед. Шумо бояд уведомление ҳарсолаи вид на жительствотона дар он шуъбаи расткор бо муоҷирати ҷои зистатон супоред. Яъне агар шумо дар дигар шаҳр зиндагӣ кунед ё ки дар дигар вилоят области зиндагӣ кунед, дар отдел полиса мигратсия ҷои зистатон бояд уведомление ҳарсолатонро супоред. Асрор Суалиев мепурсад: ман 3 январи соли 2025 аз граница работа гуфта гузаштам. 27 апрел регистратсия тамом мешавад. Метавонам ба патент супорам? Бале, агар шумо регистратсия дошта бошед, шумо ҳозира метавонед барои гирифтани патент ҳуҷҷатотонро супоред. Фақат аз сабабе ки шумо муҳлати ки дар қонун муайян карда шудааст, яъне муҳлати 30 рӯзае ки гузарондаед, шуморо аввал 10,000 рубл ҷарима мекунанд, баъд аз он ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент қабул менамоянд. Тамошои бо ники Тенго мепурсад: ман ВНЖ дорам, официально кор менам. Метавонам дар гражданство подават кунам, дар асоси падарам супорам, аммо падарам дар Тоҷикистон ҳаст. Ман метавонам ё не? Бале, метавонед. Агар падаратон шаҳрванди Федератсияи Россия бошад ва доим дар ҳудуди Федератсияи Россия зиндагӣ кунад, доим зиндагӣ кардан дар ҳудуди Федератсия маънои онро дорад, ки агар падаратон регистратсия доимӣ дошта бошад, шумо метавонед ба тариқи падаратон ҳуҷҷатотонро барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия супоред. Аввал соҳиби вид на жительство мегардед ва баъд аз видро гирифтан шумо ҳуҷҷатотонро барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия месупоред. Тамошобин бо ники Беҳисоб мепурсад: зану фарзандам граждани РФ мебошад, худам бошад граждани Тоҷикистон мебошам. Ҳангоми занум ТЖК равад, давернис аз ман дар кор мешавад барои кӯдаки ноболиғи ман ё не? Дар ҳақиқатан агар ҳамсаратон фарзанди ноболиғатона гирифта ба Тоҷикистон сафар карданӣ шавад, шумо бояд ба ҳамсаратон давернис нею розигӣ, яъне ба забони русӣ гӯем согласия ба тариқи нотариус гирифта ба номи ҳамсаратон медиҳед, ки дар он гуфта мешавад, ки ҳамсаратон фарзанди ноболиғатон аз Россия Тоҷикистон барад ва аз Тоҷикистон гирифта боз ба Россия биёрад. Барои ҳамин шумо бояд ба тариқи нотариус розигӣ медиҳед, согласия медиҳед ва ҳамсаратон кӯдаки ноболиғатон гирифта ба Тоҷикистон мебарад ва аз Тоҷикистон боз ба ҳамроҳи худ гирифта мебиёрад. Тамошобин бо ники Раҷа Қаландаров мепурсад: соли 2022 через суд депортатсия шудагӣ чӣ кор кунам? Ман ҳозир дар Тоҷикистон қарор дорам. Дар МВД Россия проверена кардам, тоза гуфт. Ин бояд ҷавоб гӯед. Раҷа Қаландаров, агар шумо соли 22 бо қарори суд аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ шуда бошед, видварения шуда бошед, муҳлати видваренияи шумо 5 солро дар бар мегирад. Аз сабабе ки шояд маълумот дар бораи видваренияи шумо ба Вазорати корҳои дохилӣ нарасидааст ва ному насаби шумо дар базаи МВД ҳамчун шахси ки аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ шудааст ба қайд гирифта нашудааст. Барои ҳамин шояд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон вақте шумо месанҷед, шуморо тоза нишон медиҳад. Агар тоза нишон диҳад, шумо метавонед ба билет харида ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар кунед. Аммо аз сабабе ки шумо видварения доред, ҳар лаҳза, ҳар рӯз, ҳар соат имконияте аст, ки ному насаби шумо дар гӯем ки банк
банк данихи вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия мебарояд ҳамчун шахсе ки ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия манъ мебошад. Агар шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаведу баъд ин қарор бурояд, ҳама ҳуҷҷатҳое ки шумо дар даст дошта бошед, яъне регистратсия патент, ҳамаш бекор карда мешавад. Шахсан ман ба шумо тавсия метавонам ки кӯшиш кунед ки то соли 2027 ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар накунед ва вориди Федератсияи Россия нашавед. Фаридун Носиров мепурсад: дар бораи трудовой договор маълумот медодед кай ва дар куҷо бояд ба қайд гузорем? Фаридун, аз рӯзе ки шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавед ва ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент месупоред ва патентатонро ба даст мегиред, аз рӯзе ки патентатонро дар дастатон гирифтед, шумо бояд дар муддати 60 рӯз, яъне 2 моҳ худатонро бо ҷои кор таъмин намоед, бо корфармо шартномаи меҳнатӣ баста дар шуъбаи расати кор бо муҳоҷирати ноҳияи ҷои коратон трудовой договоратонро ба қайд гузоред. Агар дар муддати 60 рӯз шумо ин корро накунед, имконияте ҳаст ки патенти шумо бекор карда мешавад. Анвар Умарзоқов мепурсад: соли 2022 патент кардам, баъди 6 моҳ аннулировать шуд. Баъд ман соли 2023 моҳи ноябр хона рафтам. 2025 сол 1 март омадам Россия, ҳозир прописка кардам, ҳама документом тайёр кардам. Агар ба патент супорам, патент медодагӣ бошам, номам дар реестр нест. Бале, агар шумо аз соли 2023 то соли 2025 ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуда набошед, ворид нашуда будед, ҳозир имконият тақрибан 99% ҳаст ки агар шумо ҳуҷҷатотонро супоред, ба шумо патент медиҳад. Барои ҳамин бо дили пур рафта ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент супоред. Давлатбек Сандалов мепурсад: ман патенти дигар област доштам, переоформид ба дигар област кардам. Трудовой договор бояд кардан лозим? Бале, Давлатбек, шумо ки аз як вилоят ба вилояти дигар сафар карда омадед ва дар вилояти нав патенти нав кардед, шумо бояд дар муддати 2 моҳ трудовой договор карда трудовой договоратонро дар шуъбаи расати кор бо муҳоҷирати ҷои ноҳияи ки дар он ҷо корхонаи шумо ҷойгир мебошад уведомления кунед. Ҳатман бояд дар области нав, яъне вилояти навам шумо трудовой договор кунед. ТЖК-23, тамошои бо ники ТЖК-23 мепурсад: ман дар Санкт-Петербург, модарам 26 март Санкт-Петербург меоянд. Оилаам, кӯдаком граждани РФ, хонаи худамон. Ман худам видварения шудагиам. Ман метавонам модарамам МФЦ-да 3 моҳа регистратсия кунам ё ин ки оила метавонад? Дар мигратсион чӣ бояд нависад? Якумаш, аввал модаратон вақте ба ҳудуди Федератсияи Россия медорояд, агар дили нияти кор кардан надошта бошанд, метавонанд ё ки частни нависанд, ё ин ки гости частни нависанд, хубтар аст. аз сабабе ки шумо худатон видварения доред, шумо наметавонед модаратонро дар хонаи худатон ба қайд монед, аммо агар ҳамсаратон ки шаҳрванди Федератсияи Россия мебошад ва дар хонаи худатон ба қайд гирифта шуда бошад, ҳамсаратон метавонанд модари шуморо дар хонаи худ регистратсияи 3 моҳа кунанд. аз сабабе ки шумо фарзанди модаратон запрет доред, баъд аз тамом шудани регистратсияи 3 моҳа шумо наметавонед модаратонро боз регистратсияи гӯем ки 9 моҳа кунед. Барои ҳамин шояд баъд аз тамом шудани регистратсияи 3 моҳа модаратон бояд ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кунанд. Абубакр Парвизӣ мепурсад: ман тақрибан 3 сол бе документ дар ҳудуди Россия фаъолият кардам. Моҳи декабр Тоҷикистон омадам. Ман метавонам баъд аз 3 моҳ ба Россия баргардам? Пешакӣ раҳмат. Абубакр, шумо аввал пеш аз омадан ба ҳудуди Федератсияи Россия, ман ба шумо тавсия метавонам ки дар ҳамон шаҳри Душанбе ҷойҳое аст ки шумо метавонед санҷида бинед ки нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул нашуда бошад ва пас аз он шумо метавонед ному насабатонро дар реестри шахсони назоратшунада санҷида бинед. Агар
запрет надошта бошед, выдворение надошта бошед ва ному насабатон дар реестр набошад, чунки шумо читар ки насед 3 сол бе документ дар ҳудуди федератсия кор ва фаъолият кардед, имконияте аст ки ному насаби шумо ба реестр ворид карда шуда бошад. Агар номи насаби шумо дар реестри шахсони назоршавандон бошад ё ин ки нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул шуда бошад, шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия омадан наметавонед то қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия бекор карда нашавад ё ки муҳлаташ гузарад, ё ин ки ному насабатон аз реестр то нагиред ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудан наметавонед. Ва охирон савол Анвар мепурсад. Тамошин бо ники Анвар мепурсад. Документом ҳамаш ҳаст қонунӣ, патент то 5 май чанд рӯза пешакӣ равем барои давом додани патенти нав. Анвар, на камтар аз 20 рӯз то мондани муҳлати патентатон шумо метавонед ҳама ҳуҷҷатҳои заруриро, яъне ходатайство аз ҷои коратон, яъне дархост аз ҷои коратон барои дароз кардани патентро боз ба муҳлати 1 сол, ҳама чекҳои 1 соле ки супордед, чекҳои патентатонро, нусхаи шартномаи меҳнатиро гирифта на камтар аз 20 рӯз то тамом шудани муҳлати патент бояд ба сахрва ё ки ба мигратсион центр рафта ариза оиди боз ба муҳлати 1 сол дароз кардани патентатон муроҷиат намоед. Дӯстони азиз, ин буд якчанд саволое ки интихоб кардем ва ба саволот ҷавоб додем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам саволотонро дар зери комментарии ҳамин видео нависед ё ин ки саволотонро дар WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст нависед. Ҳатман ба саволотон ҷавоб мегӯям. Боз як борига такрор мекунам, чунки ҳастанд тоҷикое ки вақте ки мо менависем мегӯем ки хизматрасонии мо ройгон нест, ҳар суханҳои норозигӣ, яъне норозигии худро баён карда ҳар чӣ менависанд. Дӯстони азиз, норозигӣ нанависедтон, ҳозир вақте расидааст ки ҳама чиз хизматрасонӣ ройгон нест. Ба сафоратхона муроҷиат мекунедтон, ба консулгарӣ муроҷиат мекунед, як справкае ки нархаш 200 рубл ё ки 300 рубл, 3000 4000 рубл ба мехаретон, бо шуморо дашно мекунанд, бо шумо бо суханони қабеҳ сухан мекунанд, бо димоғи чоқ мебуроедтон. Ягон кас ягон эътироз баён намекунед. Пас чаро вақте мо хизматрасонии худро гӯем ки ройгон накардаем, нисбати мо эрод мегиред. Барои ҳамин эрод нагиред. Касе ки мисол намехоҳад ки барои хизматрасонӣ маблағ пардохт кунад, саволотонро нанависедтон. Дӯстони азиз, тамом рафта. Касе ки мехоҳад ки ба саволҳояш ройгон ҷавоб гирад, ман ба шумо тавсия метиҳам ки ба сафоратхона, ба консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунед. Вазифаи ҷонии кормандони консулгарӣ ва сафоратхона ба шумо ройгон хизмат кардан мебошад. Кани равед ба шумо дар он ҷо ройгон хизмат мерасонанд ё не. Баъд аз он эродои худатонро нисбати ман баён кунед. Бо ҳамин дӯстони азиз барномаро ба этмом мерасонем то боздид дар барномаи оянда.